ин на аввалин ҷанозаи шаҳид асту на охирин. шукри худо ки ман ҳамчун як сарбоз ҷон додам. ҳар як ҷароҳати баданам бароям медали шараф аст. беҳуда нагуфтанд ки ҷудоӣ аз марг ҳам бадтар аст. ман духтари зебоеро гузоштам. ишқи нотамомеро гузоштам. чашмони сипсиёҳи дилкашеро гузоштам. шояд ҳозир кешанлӣ ба ман ҳасад мебарад. ӯ ба ҳама кор омода аст то дар ҷои ман бошад. наваскар, агар додаре медоштам, ана ҳамин қадар дӯст медоштам. ошиқ, ошиқам. овози ҷонгудозаш шабҳо малҳами ҷонам буд. ман ин қадар бародаронамро гузошта рафтам. бисёр мехостам ки охирин бор ба оғӯш гирам. дар як шаби зимистонӣ дар кӯҳу пуштаҳо паҳлӯ ба паҳлӯ бошам. субҳ шудаасту бӯи боруд ба димоғ мерасад. бисёр мехостам ки охирин бор китф ба китф зидди душманон биҷангим. ман ба шумо қумандони малламӯямро гузоштам ки бо ҷасораташ қотилони хунхортаринро ба ҳарос меорад. аз хок омадам. барои хокамон ҷангидам ва акнун боз ба хок бармегардам. ба назди ҳазорон, даҳҳо ҳазорон, садҳо ҳазорон шаҳидонамон меравам. ман ба шумо ватанеро гузоштам ки барои ҳар як ваҷаби хокаш ҳазорон нафар ҷон додаанд. зиндагӣ чунин аст. ҳам шодӣ, ҳам ғаму андӯҳ дорад ва ҳам маргу мотам дорад. ман аз ҳама розӣ ҳастам. ба шумо виҷдони поку беолоише гузоштам. қиссаи ман ба анҷом нарасид. зеро дар қалби ин духтари зебо ҳоло хеле зиёд зиндагӣ мекунам. дар ашки чашмони наваскар боз андаке мемонам. вақте ки ошиқ соз менавозад, бешубҳа ба ёдаш меоям. қумандон эрдем ҳоло муддати зиёде бо ифтихор дар бораи ман нақл мекунад. дар шабҳои бехобии эйлин боварӣ дорам ки дар паҳлӯяш ман хоҳам буд. ҳемингуэй чунин гуфта буд: дунё макони зебоест, ба хотири он месазад ки биҷангӣ. ман ҳам чунин мегӯям. ба шумо
кишвареро гузоштам ки ба хотири он месазад ки биҷангӣ. инро бидонед. ман ҳеҷ гоҳ нигарон нахоҳам буд. аз ман розӣ шавед. розием.